السلام عليكم ورحمة الله. فهم المرحلة салом ва раҳмати Аллоҳ бар шумо бод. барои дарк кардани таърихи зиндагии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар Мадина набояд онро аз воқеаҳо ва рӯйдодҳо, ҷангҳо ва набардҳо ҷудогона баррасӣ кард. агар ин воқеаҳо ба ҳам пайваст шаванд ва ҳамчун як силсилаи пайдарпайи рӯйдодҳо баррасӣ шаванд, пас мо метавонем моҳияти амалиёти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро амиқтар дарк кунем ва фоидаи бисёре барои худ бигирем. мо дарк хоҳем кард ки чӣ ҳикмати пушти корҳои эшон саллаллоҳу алайҳи васаллам пинҳон буд, ки аз ҳиҷрат оғоз шуда то фатҳи Макка идома ёфт. ин марҳила аз ҳиҷрат то бозгашт ба Макка аз ҷиҳати стратегӣ як даври ягона буд. ин як ҷанги муттасил буд ки байни ҳиҷрат ва фатҳи Макка сурат гирифт ва ба ҷангҳо, ғазавот ва ҳамлаҳо тақсим шуда буд. дар ибтидои ин марҳила пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам сиёсати муҳосираи Маккаро пеш гирифтанд, то ки қурайшиҳоро водор кунанд ки қувваи худро барои муқовимати низомӣ масраф кунанд. ҳамлаҳои эшон ба корвонҳои Қурайш онҳоро водор сохт ки ба набард дар Бадр ҳозир шаванд. баъдтар низ онҳоро ором нагузошт ва водор кард ки ба Уҳуд ҳозир шаванд. ҷанги Уҳуд барои мусалмонон як фоҷиа буд, чуноне ки дар Қуръон зикр шудааст. вале ин фоҷиа танҳо равонӣ набуд. яъне натиҷаи ин мусибат танҳо бо шаҳодати 70 саҳобагони пайғамбар ва андӯҳи шадиди мусалмонон маҳдуд нашуд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дард ва ғамгиниро эҳсос мекарданд ки пештар ҳеҷ гоҳ чунин набуд. илова бар ин амакашон Ҳамза вафот кард ва вақте назди ҷасади ӯ омаданд, шоҳид гардиданд ки чӣ гуна ба ҷасади ӯ мушрикон ваҳшиёна осеб расонданд. ووقف على جثته كما رأينا وتحدث بكلام فيه قدر عالي جدا من العاطفة. لكن المشكلة аммо тавре ки гуфтам, фоҷиа танҳо бо андӯҳи равонӣ маҳдуд нагардид. ба он мушкилоти стратегӣ низ илова шуд. бале, марги 70 сарбоз маънои нобуд шудани артиши исломро надошт. он ҳанӯз ҳам дар Мадина нерӯманд ва муттаҳид боқӣ монда буд. аммо мушкилӣ дар ҷои дигар буд. хабари шикаст ва талафоти мусалмонон дар Уҳуд фавран дар байни қабилаҳои атрофи Мадина паҳн гардид. душманон дар атроф бо шунидани ин хабар рӯҳия пайдо карданд ва хостанд аз фурсат истифода баранд. بدأوا يتجرؤون على المدينة. الآن لدينا مجموعة كتل. نعيد مرة ثانية النظر إلى الخارطة القبلية. биёед боз ба харитаи қабилаҳои ҷазираи араб баргардем. аввал қабилаҳои наздики соҳилро номбар кунем: Балӣ, Ҷуҳайна, Ғифор ва Замра. байни онҳо кланҳои хурд зиндагӣ мекарданд. қабилаи Хузоаро низ фаромӯш накунед. ҳамаи ин қабилаҳо бо Мадина аҳдномаи иттифоқӣ доштанд. аз ҳамин сабаб роҳҳои тиҷорати соҳили баҳри Сурх барои қурайшиҳо баста шуда буданд. як қабилаи дигаре низ буд ки байни Хузоа ва Макка бо номи Ҳузайл сукунат дошт. ин қабила аз чандин клан мисли Бани Лиҳён иборат буд ки бо Макка иртиботи зич доштанд. дар маҷмӯъ қабилаи Ҳузайл муносибати хуб бо пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам надошт. баръакс онҳо бо қурайшиҳо муносибати наздик доштанд. التجمع الأكبر وهو هذيل، وهذيل لم تكن على صلة дар шимолу шарқ қабилаи дигаре буд ки он низ бо пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам робитаи хуб надошт ва орзуи иттифоқ бо қурайшиҳоро дар сар мепарварид. он қабила Бани Сулайм буд. ҳар ду қабила Ҳузайл ва Бани Сулайм дар воқеъ ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва иттифоқи эшон бо қабилаҳои дигар душманӣ мекарданд. ба ин ду қабилаи душман як қабилаи сеюми дигар низ илова гардид: қабилаи Ғатафон, ки қаблан зикр карда будам. Ғатафон як қабилаи бузург буд ва метавонист иттифоқи якчанд қабиларо дар бар гирад ва одатан ба ҳамла ва ғоратгарӣ машғул мешуд. вақте ки қабилаҳои Ғатафон, Бани Сулайм ва инчунин қабилаи Асад, ки дар канори Ғатафон қарор дошт, шуниданд ки мусалмонон дар Уҳуд мағлуб гардиданд, онҳо фурсатро муносиб донистанд то ба атрофи Мадина ҳамла кунанд. онҳо ният доштанд заминҳои кишоварзиро ғорат кунанд ва ба корвонҳои тиҷоратӣ ки аз Мадина ба самти Хайбару Сурия мерафтанд ҳамла кунанд. бо ҳамин вазъи стратегӣ Мадина заиф шуд.
барои мусалмонон ниҳоят муҳим буд ки нуфуз ва обрӯи давлаташонро дар миёни қабилаҳои ҳамсоя ки заъфи мусалмононро эҳсос карда буданд ва омодагии ҳамла мекарданд барқарор кунанд. аз ин рӯ баъд аз уҳуд паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фавран хатари наздикшавандаро дарк карданд ва якчанд ғазавотро бидуни иштирокашон ба роҳ монданд. яке аз ин ғазавот ба қаламрави қабилаи ғатафон ва дигаре ба қаламрави қабилаи бани сулайм равона шуд. аммо ҳамаи ин ҳанӯз муҳимтарин мушкили мусалмонон набуд. бояд қайд кард ки ин қабилаҳо ҳарчанд аз ҷиҳати шумора зиёд буданд, вале мисли қурайшиҳо муттаҳид набуданд. баръакс онҳо роҳбарияти марказӣ надоштанд. вақте сухан дар бораи қабилаҳои чун ҳузайл, ғатафон, бани омир ё бани сулайм меравад, бояд дарк кард ки ҳамаи онҳо қабилаҳои хурд ва пароканда буданд ки ҳар кадоме аз кланҳо ва хонаводаҳои калон иборат буд ва ҳар яке сардори мустақил ва аҳду манфиатҳои хоси худро дошт. аз ин рӯ ҷамъ кардани ҳамаи онҳо дар атрофи як ҳадаф кори бисёр душвор буд. қурайшиҳо метавонистанд осон ҷамъ шаванд, вале ин қабилаҳо на. аз ҳамин сабаб ягона гурӯҳи воқеан муташаккил ва хатарнок барои мусалмонон қурайшиҳо буданд. дигар қабилаҳое ки мо дар бораи онҳо зикр кардем, мисли қурайшиҳо ҳамбастагӣ ва муттаҳидиро надоштанд. аммо бо вуҷуди ин, бинобар шумораи зиёдашон, онҳо низ хатари ҷиддӣ эҷод мекарданд ва пайваста ба атрофи Мадина ҳамла мекарданд. мардуми маҳаллиро ғорат мекарданд ва ғайра. ҳоло биёед ба гурӯҳи сеюми қабилаҳои ҷазираи араб назар андозем. ин гурӯҳ дар тамоми ин муддат аз канор ба рӯйдодҳо менигарист ва ҳар лаҳза омода буд ки аз мушкилоти мусалмонон ба манфиати худ истифода барад. инҳо қабилаҳои яҳудиён буданд. дар аввал яҳудиён дар Мадина се қабиларо ташкил мекарданд. яке аз онҳо бани Қайнуқо. барои рафтори номатлубашон то ҷанги Уҳуд аз Мадина берун карда шуданд. ду қабилаи дигар боқӣ монда буданд. яки бани Назир ки дар байни яҳудиёни тамоми ҷазираи араб нақши хеле муҳим дошт, зеро онҳо уламои зиёд доштанд. роҳиб ва донишмандони дини яҳудӣ дар байни онҳо бисёр буданд ки ҳамаи яҳудиён онҳоро ҳамчун шахсиятҳои боэътибор мешинохтанд ва эҳтиром мекарданд. қабилаи дуввум бани Қурайза буд. қабилаҳои яҳудии Макка бо яҳудиёни Хайбар робитаи зич доштанд, зеро онҳо аз як насаб ва ба як дин мансуб буданд ва ҳамчунин манфиатҳои умумӣ тиҷоратӣ доштанд. дар Хайбар сарватмандтарин ҷомеа дар тамоми нимҷазираи араб зиндагӣ мекард. Хайбар маркази молиявӣ, тиҷоратӣ, саноатӣ ва кишоварзии тамоми нимҷазираи араб ба шумор мерафт ва дар маркази Арабистон дар шимоли Мадина ҷойгир буд. дар шимоли Хайбар боз як шаҳр бо аҳолии асосан яҳудӣ бо номи Тайма қарор дошт. яъне дар нимҷазираи араб меҳвари таъсири яҳудиён аз Мадина то Хайбар ва Тайма вуҷуд дошт ки роҳҳои тиҷоратии қабилаҳои яҳудиро дар бар мегирифт. акнун натиҷаро баррасӣ мекунем. қурайшиҳо душманони ошкораи мусалмонон боқӣ монданд. қабилаҳои арабии соҳилӣ то андозае бо мусалмонон иттифоқ доштанд, аз ҷумла қабилаи Хузоа. ҳамаи онҳо ҷонибдори паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буданд, ба истиснои як шохаи қабилаи Хузоа бо номи бани Мусталиқ ки дар оянда паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам онҳоро шикаст медиҳанд. ғайр аз ин, иттифоқчиёни Қурайш ки бо паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам душманӣ мекарданд, аз қабилаҳои зерин иборат буданд: Ҳузайл, Ғатафон, бани Сулайм ва Асад. қабилаҳои яҳудӣ то ҳол бетарафиро нигоҳ медоштанд. пас аз ҷанги Уҳуд паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам кӯшиш карданд ки тавассути фиристодани ҳамлаҳои хурд бе иштироки шахсии худашон амнияти Мадинаро таъмин кунанд, то зарбаҳои пешгирикунанда анҷом диҳанд. бо ин роҳ эшон ба қабилаҳои ҳамсоя нишон доданд ки қудрат ва суръати амалкардаи артиши исломӣ коҳиш наёфтааст ва Мадина ҳанӯз ҳам тавоно мебошад. бо вуҷуди ин, тахминан дар ҳамон вақт ду воқеаи хеле муҳим ва бисёр ғамгин рух доданд ки пас аз Уҳуд дардро дар дилҳои мусалмонон дучанд гардонид. чӣ воқеае рӯй дод? тахминан 4 моҳ пас аз ҷанги Уҳуд аз қабилаи бани Омир ҳайате ба Мадина омад. дар ҳайат Омир ибни Молик бо лақаби Абулбаро ҳузур дошт, як пирамарди муҳим дар он қабила ки бо хиратмандии худ машҳур буд. ӯ назди паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам омад ва дар бораи ислом бо эшон суҳбат кард.
پس از شنیدن پیامبر صلی الله علیه و سلم او اسلام را نپذیرفت، ولی دشمنی نشان نداده به ایشان گفت: ای محمد، با ما یک گروه از صحابگان خود را بفرست تا به قوم من دین را تعلیم دهند، شاید آنها اسلام را بپذیرند. پیامبر صلی الله علیه و سلم بهترین قاری های قرآن را انتخاب کردند. آنها جوانانی بودند که قرآن را از یاد می‌دانستند و وقت زیادی برای آموزش و تکرار آن صرف می‌کردند. در بعضی روایت ها آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم 40 نفر را انتخاب کردند، در بعضی دیگر 70 نفر. در هر صورت شماره زیادی از صحابگان خود را فرستادند، خصوصا برای چنین یک شهر خرد مثل مدینه. به هر حال نه همه ساکنان دارای خاطره قوی و شدتی آموزش داشتند مثل این جوانان، یعنی این گروه جوانانی برگزیده و فهمش عمیق داشته در اسلام بودند. عامر ابن مالک معروف با لقب ابوالبرا آنها را همراه خود گرفته به راه برآمد. اما در قبیله بنی عامر یکی از سروران دیگر با نام عامر ابن طفیل وجود داشت که جیان پدری ابوالبرا محسوب می‌یافت. عامر ابن طفیل انسانی خوب نبود. وقتی مسلمانان به نزدیکی قرارگاه او رسیدند، یک فرستاده به سویش روان کردند تا آمدن آنها را خبر دهد. وقتی عامر آگاه شد که گروه مسلمانان نزدیک می شوند، فرستاده را قتل کرد و مردم قبیله بنی عامر را جمع کرده فرمان داد که به قاریان قرآن که برای دعوت به اسلام آمده بودند حمله کنند. اما قبیله بنی عامر از احترامی که به بزرگوار خود ابوالبرا داشتند، از اجرای امر سرور جوان خودداری کرده گفتند: قسم به الله ما با محمد عهد بسته ایم و او آدمانی را فرستاده است که زیر حمایه ما هستند. چگونه می توانیم عهدی را که ابوالبرا بسته است ویران کنیم؟ با وجود شجاعت معروف عامر ابن طفیل، در این حالت او خیلی رذیلانه رفتار کرد. وقتی دید که قبیله خود از اجرای امر سرپیچی میکند، به قبیله بنی سلیم مراجعت کرد و آنها را دعوت نمود که به قاریان که از نزد چشمه بئر معونه میگذشتند در مرز زمینهای بنی سلیم و بنی عامر حمله کنند. او میدانست که بنی سلیم دشمن پیامبر صلی الله علیه و سلم میباشند. آنها فوراً آمده به مسلمانان حمله کردند و همه آنها را قتل کردند. این واقعه در تاریخ با نام قتل عام بئر معونه در ماه صفر سال 4 هجری معروف شد. همزمان پیامبر صلی الله علیه و سلم یک گروه دیگر را فرستادند که از گروه اول کم شمارتر بود. تقریباً از 6 تا 10 نفر صحابگان عبارت بود. آنها در منطقه حجاز به سوی شاخه های اودل و قره می رفتند که در هیئت قبیله حذیل بودند. قبلا نمایندگان همین دو شاخه نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده گفته بودند: به نزد ما گروهی از صحابگان خود را بفرست تا به قوم ما دین را تعلیم دهند. پیامبر صلی الله علیه و سلم در پاسخ به درخواست آنها گروه خرد دعوتچیان را فرستادند که در میان آنها حبیب ابن عدی و زید ابن دسینه بودند. همه آنها از جمله قاریان قرآن بودند. وقتی که آنها از زمینهای قبیله حذیل می‌گذشتند، نمایندگان اودل و قره همه آنها را دستگیر نموده به دست قبیله حذیل سپردند و از مسلمانان طلب کردند که سلاحشان را تسلیم کنند. آنها به مسلمانان گفتند: ما نمی‌خواهیم شما را قتل کنیم، تنها می‌خواهیم شما را بسته به نزد قریش برده فروشیم. دشمنان مسلمانان از حذیل می‌دانستند که گرچه قریش در جنگ احد 70 مسلمان را کشته بودند، باز هم به انتقام تشنه‌اند. بعض قاریان از تسلیم شدن سرپیچی کرده مقاومت نشان داده یک قسم دشمنان را قتل کردند و سپس خود نیز کشته شدند. تنها 2 نفر، حبیب ابن عدی و زید ابن دسینه زنده ماندند و تسلیم شدند. قبیله حذیل آنها را به مکه برده فروختند. زید ابن دسینه را به صفوان ابن امیه فروختند تا برای پدرش انتقام گیرد و دومی را به خاندان دیگر فروختند تا آنها برای فرزندانشان انتقام بگیرند. هر دو حادثه تقریباً در یک وقت رخ دادند. یکی از مورخان میگوید که خبر اسیر و کشته شدن هر دو گروه دعوتچیان در یک شب به پیامبر صلی الله علیه و سلم رسید. حادثه نزد چشمه بئر معونه را عمرو ابن امیه زمری که مسلمان بود شاهد این حادثه گردید و پس از آن نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم برگشته ایشان را از حادثه رخ داده آگاه کرد. در همان شب پیامبر صلی الله علیه و سلم از دیگر یک صحابه اشان
низ шуниданд ки дар қатли дастаи дуюми даъватчиён аз дастаи қабилаи Ҳузайл ҷон ба саломат бурда буд. ӯ захмӣ шуда партофта шуда буд, зеро душманон гумон карданд ки ӯ кушта шудааст. аммо ӯ зинда монд ва ба Мадина баргашт ва баъдан дар ҷанги Хандақ шаҳид шуд. ҳар ду ҳодиса Мадинаро такон дод. мусалмонон аз ин куштори разилонаи беҳтарин ҷавонон ва саҳобагони паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам сахт ба ғазаб омаданд. пас аз ин паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар тӯли 15 рӯз дар намози бомдод дуои қунут мехонданд ва алайҳи ин қабилаҳо лаънати худоро мехостанд, алайҳи шохаҳои Удал ва Қарра, Заквон ва Усайя. шохаҳои Удал, Қарра ва Бани Лиҳён ба қабилаҳои Ҳузайл тааллуқ доштанд, дар ҳоле ки Заквон ва Усайя аз қабилаи Бани Сулайм буданд ки ба гурӯҳи бузурги саҳобагони паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам назди чашми Биър Маъуна ҳамла карда буданд. мусалмонон барои кушта шудагон сахт ғамгин буданд, аммо бояд гуфт ки албатта ин қазия бо ҳамон торикие ки оғоз шуд поён наёфт, зеро он чи ба Ҳубайб ибни Адӣ ва Зайд ибни Дасинна дар Макка рӯй дод, таъсири азим ба ҷомеаи Қурайш гузошт, рӯҳияи онҳоро заиф кард ва боварӣ ба ҳақ будани кори худро аз онҳо дур кард, дар ҳоле ки рӯҳияи мусалмонон баланд гардид. дар бораи ин иншааллоҳ дар бахши оянда суҳбат хоҳем кард. وهذا الذي سنتحدث عنه إن شاء الله في الحلقة القادمة. السلام عليكم. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.